шаҳри қазон ҷумҳурии Татаристон макони баргузории қаҳрамонии Россия оид ба намуди гӯштингирӣ таърихи 22 июл ҳанамин толори варзишӣ ё маҷмаи бузурги батир набарди қаҳрамонони Россия баргузор мегардад. Аз ин хотир ҳамаи шуморо ҳамватанони азиз даъват мекунем ки биёед дар якҷоягӣ гӯштини миллии тоҷикиро тоҷикона дастгирӣ намоем ва дар роҳи қаҳрамонӣ ба варзишгарони Россия бурдборӣ таманно дорем. мо дар якҷоягӣ метавонем ки гӯштини миллии тоҷикиро дар арсаи ҷаҳонӣ ном бароварда ҳамеша бо ӯ ифтихор намоем. биёед ҳамбастагии худро дар гӯштини миллии гӯштингирӣ барои ҷаҳониён нишон диҳем. марҳабо ба чемпионати Россия оид ба гӯштингирӣ.